нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Бе регистратсия патенти тра наметиҳанд. Оли гуфтагӣ нестанд ки симкартаҳо хомӯш мешаванд ё не. Бародар азиз, вақте ки тра хориҷ кардагиянд таълакаи донишҷӯ ҳисоб намехӯрад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеои имрӯзаи мо видеое мебошад ки танҳо комментарияҳоро мехонем ва саволои шумо ҷавоб мегардонем. Бо диққат тамошо кунед то ба саволотон ҷавоб бигиред тамошобинони азиз. Ва ногуфта намона касое ки мехоҳанд проверка кунанд регистратсияшон фалшивия ё ки оригинал. Яъне касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки регистратсияшон дар база данӣ ҳаста ё ки не. Рақамое ки дар рӯи экран ҳаст, дар WhatsApp-ош муроҷиат кунед. Регистратсияи шуморо проверка мекуна ва ҷавоб мегардона. Бобои хулиган нависонда: саломат бошӣ Сорбонҷон, додари бобиш. Ташаккур барои эҳтиромат. Мо фахр мекунем ки чунин додари босавод дорем. Ҳазор раҳмати калон бародари азиз. Чихеле ки ман дирӯз гуфтам, и як обуначии канали ман мебошад ки ҳама видеоҳои маро тамошо мекуна, бе мақсад гузарондан ҳамаша тамошо мекуна ва дар ҳар видеом комментария менависона. Раҳмати калон, худованд нигаҳбонат боша. Раҳмат ки тамошо мекунӣ ва қадрдонӣ мекунӣ моро. Наврӯз нависонда: ассалому алайкум, худо ба касбу корот баракат я. Савол: агар симкорт бо шиносномаи намунаи соли 2014 харидорӣ шуда бошад, онҳоро ҳам қатъ мекунанд? Яъне ки бо шиносномаҳои навам бошад, шумо бояд аз сари нав бирен як бор ба қайд бигирен. Чунки қарор биромадагӣ буд тақрибан 1 ё 2 сол пеш ва гуфтанд ки ҳамаи шаҳрвандо бояд аз сари нав симкартаҳоро ба қайд бигиранд. Шаҳрвандое буданд ки шиносномаҳои нав доштанд, ӯ шахсиятҳоро ҳам рафта ба қайд гирифтанд. Ман шахсан худам ба шиносномаи пластикӣ рафтам, аз сари нав симкартаҳома ба қайд гирифтам. Каримов нависонда: салом алейкум Сорбон бародар, аз шумо эҳтиромона хоҳиш дорем ки дар бораи депортҳое ки через суд буданд боз равшанӣ меандохтед. Пешаки раҳмат ва зиндаву сарбаланд бошӣ бародар. Шуморо ҳам зиндаву сарбаланд бошед бародари азиз. Ман гуфтам ки дар қароре ки авф биромадагиай, дар ӯ қарор навишта шудагӣ аст ки ҳар касе ки бо тариқи ҳалномаи суд видварения шудагиай ё ки депорт шудагиай, авф барои ӯ шахсиятҳо тааллуқ надорад. Лекин ҳастай шахсиятҳое ки ҳуқуқвайронкунӣ маъмурии хурд кардагияну бо ҳалномаи суд депорт шудагиян, ӯ шахсиятҳо авф шудагиян. Чунки дар комментария ма хондам чандин нафаро ҳамин сухана нависондиянд. Хуршедҷон нависай: салом алейкум бародари азиз, дар бораи паспорти СССР маълумот бутед, ростай ҳамига биё не? Бародари азиз, хеле ки ман дина гуфта будам дар ҳамин мавзӯъ видео мекунам мефаҳмонам. Бале, айни ҳол бо қарори нави ҳукумати Федератсияи Россия иҷозат додагиам барои шаҳрвандои дигар кишвар. Яъне шаҳрвандое ки мисол тоҷикану, узбекану, қирғизану дигар миллатҳое ки паспорти давраи СССР доранд, ана ҳамун шахсиятҳо бе ягон монеагӣ, бе ягон мушкилӣ метавонанд ки бо ҳамун паспортҳои СССРшон шаҳрвандии Федератсияи Россияро дастрас кунанд бо роҳи осонӣ. Яъне ин маънои ӯра надорад ки паспорти СССР қатъи ту мерай сразу паспорт мегирӣ. Ин маънои ӯра дорад ки мушкил намегириву осонтар мегирӣ. Атак мумкинами 6 моҳ ё ки 1 сол вақт бикаша барои паспорти Россияро дастрас кардан бо ана ҳамин ҳуҷҷат. Хуршед Мирзоев нависонда: салом алейкум ака, ба регистратсияи гости миёи Россия 3 моҳа прописка мекунӣ. Баъди 3 моҳ прописка тамом мешава. Дига прописка накунӣ, вақти рафтан Тоҷикистон ягон мушкилӣ намешава. Илтимос ҷавоб диҳед. Бародарони азиз, танҳо регистратсия не, ҳар документатсияе ки зарурай доштани ҳаму ва шумо ҳамура намекунед, ҳамин қара бидонед ки проблематон мешава. Любой документ боша, патентаи регистратсияи дигар чизое ки зарурияй барои муҳоҷиро, ҳамуро агар шумо надошта бошед, бидонед ки вақти омадаантон хапдам шуморо депорт мекунанд, хитон дарак намеёвед. Чунки дар аэропорт ҳамаша мепурсанд вақти омадан. Вақте ки он мигратсиони картаи шуморо мегиранд, дар уҷа чизе нависондагиай, аз шумо суол мекунанд, мепурсанд он
мехези мерайти я вақт дарак меои ки депорт шидагӣ барои ҳамин бидонен любой документе ки набоша да дастон надошта бошен амура 5 моҳ 6 моҳ бе документ бошен мегӯен мора нақапидан дар Россия проблемамон нашид не ки вақте ки Тоҷикистон меоен проблематон мешавад. Миша нависондай: ассалому алайкум бародар, шумода барори кор. ин Тоҷикистон чанд бор паспорта алиш мекунанд? Чанд бор алиш накардиянд. Аму соли 2014 қонуни нав биромадагӣ буд ки паспортҳо пластикӣ шаванд. Ҳамун вақт алиш шидагӣ тамом дига ягон вақт паспорт алиш накардиянд. Вале аз нав ба қайдгирии сим-картаҳо як пешгирии хуб барои баъзе аз фиребгарҳо ё баъзе аз ҷинояткорҳо, баъзе аз содир кардани ҷиноятҳо бо ана ҳамин кирдорҳоро ҳам мешавад ки муайян кунанд. Ба ҳамин хотир ин хуба, ягон мушкилӣ надорад аз нав ба қайд гирифтани сим-карта. Тайсон Р нависондай: ака ба ман сим-картама через программа дар Россия истифода мебарам. Баъд чӣ тарӣ мешавад? Хомӯшш мекунанд. Оли гуфтагӣ нестанд ки сим-картаҳо хомӯш мешаванд ё ки кӯтоҳ муддатша дароз мекунанд. Вале то 15 феврал гуфтагиянд ки бояд ҳама ба қайд бигирад. 15 шава мумкин бо продлит кунанд срокша, не ки дар бораи киштани сим-картаҳо ё продлит карданаш ҳичи омадагӣ нест, ягон хабар нест ёли. Шамил Мирзоев нависондай: бародар, ман ду писар дорам, 5 сола ва 2.5 сола. Барои ба ҳар дуи кӯдакҳо 100% харида мешавад. Пешакӣ раҳмат бародар. Не бародари азиз, 50% ё ки 60% пули билета пардохт мекунӣ. Тамом. Сарвиноз нависондай: салом ака, чанд сим-карта дар як паспорт иҷозат? аз як компания дата сим-карта иҷозат. Мисол мегирем, агар ман ба шиносномаи худам компанияи Мегафон мерам, ҳақ дорам ки дата сим-карта бигирам. Ай дата зиёд мумкин нест. Ё ки компанияи Тисел мерам, ҳақ дорам ки дата сим-карта бигирам. Меҳроҷ Қодиров нависондай: салом, мара дар вокзал барои бемаскаш штраф карданд ва гуфтам ба суд роӣ мекунем. Суд ҳал мекунад. Суми штрафи тира ва ба адреси пропискат конверт меравад. Баъд метавонӣ биспорӣ ё ба телефонат SMS меояд. Сумаш баъд метавонӣ биспорӣ. На SMS омад, на конверт. Чӣ хел кунем? Ду моҳ шид. Пешакӣ раҳмат, саломат бошед бародар. Агар ки ба суд роӣ кардагӣ бошанд, дар ҳақиқат як рӯз не як рӯз меояд ё ба номерот ё ки ба мухоната почта меёрам мерасонад. Вале агар ки 4 моҳ 5 моҳ наёмад, фикр мекунем ки ба суд роиш кардагӣ нестанд. Чунки вақти ба суд чизеро роӣ кардан, вай дер муддати 2 моҳда ана ҳамура ба хонаи тра ба адреси тра роӣ мекунад. Фахриддин Ҳусейн нависондай: салом ака, мара 7 рӯзи дигар мондай, пропискам буд мешавад. Мешавад як моҳи дигарам прописка кунам барои патент кардан. Регистратсията мераи продлит мекунӣ аввал 3 моҳа. яъне ки агар продлит накунӣ 7 рӯз мондагӣ ты патент меспорӣ, буд мешавад срокаш, бе регистратсия патенти тра наметиҳанд. Аввал мераи регистратсията продлит мекунӣ ва 3 моҳа регистратсияи нав таки гирифтӣ, ба мераи патента меспорӣ. Сай нависондай: салом акаи Сорбон, рост сай меган карантин мешавад, бо границаҳо маҳкам мешавад. Ҳамин гап рост боша? Не бародар, карантин дар ягон ҷо гуфтагӣ нестанд ҳозир. Орипов Сомонҷон нависондай: салом алейк акаи Сорбон, созен хубен? Мара ай донишгоҳ хориҷ карданд. Ман метавонам Тоҷикистон бирам, ба ман поиска биёянд, ман метавонам барояшон бугум, ман мактаба вастанавид мекунам, ман метавонам то сентябра бигардам. Не бародар азиз, вақте ки тара хориҷ кардагиянд, таълакаи донишҷӯ ҳисоб намехӯрӣ ва дар вақти даъват ба хизмат агар Тоҷикистон ки омадӣ, тара даъват мекунанд ба хизмати ҳарбӣ. Агар ки омадӣ вақти даъват кардан саршидагӣ набошаву донишгоҳта вастанавид кунӣ ва хондаиста бошӣ, дар аллакай боз донишҷӯ ҳисоб мешавӣ. Тамошобинони азиз, ба ҳамаи барномаро ҷамъбаст мекунем. Мо то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.